Модарҷон, вақте ки ман ба дунё омадам, ту маро дида, тамоми ғаму ғуссаи дунё аз сарат дур шуд. Ту маро дида, аз ду чашми сиёҳат ашк мисли борон мерехт. Ман ҳамон ашкҳоро медидам, модарҷон, вале забон надоштам, ки бароят бигӯям: гиря макун, модарҷон. Охир ман соқу саломат ба дунё омадам. Модарҷони азизам, вақте ки ман дар гаҳвора бо як садои баланд мегиристам, ту давон давон ба сӯям омада, суруди Алларо мехондӣ. Оҳ, ҳамон садоят, модарҷонам. Модарҷонам, вақте ки ман рӯи ҳавлӣ бозӣ мекардам, ту аз дурӣ маро назорат мекардиву мегуфтӣ: «Худовандо, фарзанди ман чӣ қадар зебост!» Модарҷонам, модарҷони азизам, вақте ки ман оҳиста оҳиста калон шудам, ту маро аз дастам гирифта, ба мактаб мебурдӣ ва аз дари мактаб бо бусаҳои ширинат ба синфхона гусел мекардӣ. Модарҷонам, вақте ки ман аз мактаб ба хона бармегаштам, ба дарвозаи хона медаромадам, ту маро дида, оғӯшҳоятро мекушодӣ. Модарҷонам, ман ба оғӯши даруни оғӯшат медаромадаму оҳ, ҳамон бӯйҳоят. Модарҷон, модарҷони азизам, ту худат нахӯрдиву маро хӯрондӣ, ту худат напӯшидиву маро пӯшондӣ, ту маро аз ҳеҷ кас ва аз ҳеҷ чиз кам накардӣ, ба воя расондӣ. Модарҷонам, ин қадар нозанин ҳастӣ, ин қадар меҳрубон ҳастӣ, дӯстат медорам, модарҷонам. Якшаба ранҷе ки модар кашид, бо ду ҷаҳонаш натавон баркашид. Модар, чароғи хонадони модар.